Гови дугоникзой, сеюм гусолашай, 12-13 та шир дора. Ина гусолаош ҳардуш нарай. Ма, ма, иш, иш, иш. Аҳли осонҷӯшиш 100% хӯрданаш. Ин гусоло датаи пош сарҳуя. Ма, иш, иш, иш. Ма, ҳардуш нарай. Аҳли осонҷӯшиш ҳама тарафа. Нархи навош 19,5 ҳазор сомон, бо муомила дорам. Доставкаашам мекунем, иншаалло. На, тамошо кунӣ, ака, беҳад моли хуба. Касал пасал ҷӯшиданаш ҳама тарафа, он камбудӣ надорам. Ма, ма, иш, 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 иш. Ма, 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 иш, иш. Ма, ма. Гов беҳтарин гов, ака. На, чочи бариш, синаш ягон нақси. Ма, осонҷӯш хушрӯя. Ям гусолу макида гаштиам шуда теб. Ёди гов ҷӯшидаги, ака, ягон камбудиш нест. Сина хушрӯ дорам.